Шоҳназар Бекназаров зодаи ҷамоати деҳоти Сабои ноҳияи Шаҳринав дар баробари омӯзгор буданаш ҳамчун самдор ба деҳқонӣ машғул мебошад. Мегӯяд ки заминҳои назди ҳавлигиаш ва президентиро низ самаранок истифода бурда ҳосили хуб ба даст меорад. Айни ҳол ӯ ба ғунчини картошка машғул мебошад. Агар дар кишти аввал кабутӣ бошад, мисол гирем ки гашнич укроп, агар дар ҳосили дуюм мана мо кишт кардем помидор, аз ҳама пеш барои ҳосили баланд гирифтан албатта самаранок истифода бурдан аз ҳамин замин, ҷона истифода бурдан аз ҳамо об бошад, албатта инро дар меъёр ҷобаҷо карда тартиби муайян қатъӣ истифода мебарем ки ана ҳамин муваффақиятҳо ноил мегардем. Асомиддин Содиқов низ зодаи ҳамин ҷамоати деҳоти Сабо роҳбарии хоҷагии Абдусатторо ба ӯҳда дошта дар 3 гектар заминҳояш тамоми намуди сабзавотро киш менамояд. Айни ҳол хоҷагӣ бо аҳли самдорон картошка, сабзӣ, булғорӣ, помидору будринг ва дигар намуди сабзавотро ҷамъоварӣ намуда истодааст. Барои ҳосили хуб гирифтан аз аввал замина ҷуфт карда дар тирамо нарм карда кор кардан дар нуриҳои минералӣ органики ҳамин ноя истифода бурдан дар кор вақти ҳамин шинондани картошка меям шинондан моҳи феврал сар мешавад. Аз моҳи феврал сар кард ҳосил 10-15% зиёд ҳосил метиҳад. Мисол 240 тиҳад 270-300 сентинери ҳосил мегирӣ аз ҳар як гектар. Ба ғайр аз равған дигар маҳсулот ҳамеш аз ҳамин замин мебарояд. Гандум нон мешавад, картошка аст, пиёз аст. дар ҷамоати деҳоти чусти ноҳияи Шаҳринав бошад хоҷагиҳои деҳқонии Анас ва Илҳомҷон дар масоҳати 0-10-50 гектар гарбхона ташкил намуда парвариши помидору бодринг ва сабзавотҳои тару тозаро хуб ба роҳ монда имрӯз ба ҷамъоварӣ он шурӯъ намуданд. деҳқонони инҷо мегӯянд ки аз ташкили ин гарбхонаҳо онҳо тавонистанд дар ҳамаи фасли сол мардумро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. дар ҷамоати деҳоти Чуст 231 адад хоҷагии деҳқонӣ ба қайд гирифта шудааст то имрӯз. Дар ин гармхона помидор, бодринг, болгар истеҳсол мекунанд. Айни ҳол мебинед чӣ хеле мебинед ки барои ҷамъоварии ҳосили помидор рафта истодааст. деҳқонони ҷамоати деҳоти кӯшиш мекунанд ки барои таъмини озиқавории кишвар саҳми арзандаи худшро гузоранд. ҳамин тавр дар ноҳияи Шаҳринав бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ масъулин сол то сол масоҳати заминҳои кишро афзун мегардонанд ва кӯшиш мекунанд ҳамеша бозорҳои маҳалливу шаҳру ноҳияҳои наздик ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд.